22 سپتامبر президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Нью-Йорк дар ҳошияи ҷаласаи 80-уми маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид бо президенти Ҷумҳурии Социалистии Ветнам Леонг Кионг мулоқот намуданд. Сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор доштанд ки Тоҷикистону Ветнамро новобаста аз мавқеи ҷуғрофӣ анъанаҳои деринаи дӯстӣ ва ҳамкорӣ пайванд менамояд. таъкид гардид ки ду кишвар барои таъмини оромию субот ба хотири рушду пешрафт манфиатҳои умумӣ ва талошҳои муштарак доранд ва ба арзишҳои сулҳу дӯстӣ ва ҳамкорӣ арз мегузоранд. барои рушди фаъоли ҳамкорӣ ва таҳкими муколамаи сиёсӣ пешниҳод гардид ки вазоратҳои корҳои хориҷии ду кишвар барои андешидани чораҳои муассир вазифадор карда шаванд. дар ин замина таҳкими ҳамкории байни парлумонию байниидорӣ зарур шумурда шуд. ҷонибҳо аз имконоти мавҷудаи рушди муносибатҳо ёдовар шуда пешниҳод намуданд ки талошҳо барои истифодаи босамари онҳо ба нафъи мардумони ду кишвар бештар гардонда шаванд. ба афзуnnамоии ҳаҷми гардиши молу маҳсулот миёни ду кишвар рушди ҳамкорӣ дар соҳаҳои саноат, хусусан навсозӣ, технологӣ, соҳаи саноати сабук ва кишоварзӣ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. рушди ҳамкорӣ дар бахшҳои маориф, тандурустӣ, фарҳанг ва сайёҳӣ низ зарур дониста шуд. дар мулоқот ҳамчунин оид ба ҳамкории ду кишвар дар доираи Созмони Милали Муттаҳид, Созмони ҳамкории Шанхай ва дигар созмонҳои минтақавию байналмилалӣ табодули афкор сурат гирифт.